нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. мавзӯи имрӯзаи мо яке аз мавзӯъҳои муҳим баҳри нафарҳое ки мехоҳанд дар мавзӯи парвозҳои чартерӣ ё парвозҳои мунтазам маълумот дошта бошанд ва оиди билетҳо. Гарчанде ки мо ҳаррӯза наворҳо, ҳаррӯза ахборотҳоро пешниҳоди шумо мегардонем, вале ҳар рӯз як ахбороти нав, як хабари нав пешниҳод мешавад. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки сари вақт аз хабарҳои ҳаррӯза шуморо огоҳ бисозем ва бидонем ки чӣ гапу чӣ хабарай. имрӯза мавзӯъ оиди суханронии директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар мавзӯи чиптаҳо, парвозҳои чартерӣ ва парвозҳои мунтазам миёни Тоҷикистон ва Россия. Аввалан мо як бор нусхаша мехонем ба шумо ва баъдан мавзӯъро боз идома медиҳем, суҳбата давом медиҳем. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати доруворӣ Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Икром Субҳонзода, директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт, чиптаҳо фурӯхта шуданд, парвозҳои чартерӣ афзоиш меёбанд. Яъне ки ба маълумоти директори агентӣ ҳамаи чиптаҳо аз ҷониби кассаҳо фурӯхта шуданд ва дар инҷа қайд кард ки парвозҳои чартерӣ афзоиш меёбанд, яъне ки зиёд мешавад. Дар ҳолати зиёд шудани парвозҳои чартерӣ ин маънои ӯро надорад ки парвозҳои доимӣ баста мешаванд. парвозҳои доимирам ҳаст, вале барзами бидани парвозҳои доимӣ чартерирам низ идома меёбад. Инчунин қайд намуд, аз мусофирон ба мо иттилоъ мерасад, ки бархе парвозҳои чартерӣ бо ин вуҷуд ки чиптаҳошон фурӯхта шуданд, анҷом намешаванд. Масалан, рӯзи 15 апрел як парвоз бояд аз Хуҷанд ба шаҳри Сургути Россия анҷом мешуд, ки мутаассифона ба анҷом нарасид. оё парвозҳои чартерӣ низ маҳдуд мешаванд ё ин ки не? Тоҷикистон ҳама гуна парвозҳои чартериро бо Русия иҷозат додааст. Ягон монеа аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон нест. ин ки ширкатҳо парвозҳояшонро қатъ мекунанд ё ба рӯзи дигар мегузаронанд, масъулияти худашон ва танзими нодурусти корашон аст, қайд кард директори агентии ҷумҳурии Тоҷикистон. мо ҳеҷ гуна маҳдудиятҳоро барои парвозҳои чартерӣ пешниҳод накардаем, балки ба тамоми онҳо сари вақт иҷоза медиҳем. яъне ки инчунин боз қайд кард ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия парвозҳои чартерӣ иҷозат додагӣ ҳастанд ва агар ки ягон монеагӣ ба вуҷуд меояд, мисол дар рӯзи 15 парвозе ки буд ба анҷом нарасид ва числоша гирифтан дигар рӯзда монданд, и аз ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ надорад. и вобастагӣ дорад аз Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон. Директори агентӣ қайд кардак дар инҷа бо ки мо ҳеҷ гуна маҳдудиятҳоро ворид кардагӣ нестем барои парвозҳоро ба анҷом расонидан ва ворид карданиам нестем. мо ҳар қадаре ки метонем зиёдтар мекунем парвозҳоро гуфт. ва инчунин айни ҳол дар як масъалаи муҳими дигарш давоми нусхаро мехонем. Бо диққат гӯш кунем ки директори агентӣ чӣ гуфтагиай. Як мушкилии мусофирон ин аст, ки бидуни асос доштани иҷозаи муваққатии зист, яъне РВП, шаҳрвандии Русия, даъватнома ва ғайра наметавонанд парвоз кунанд. оё онҳое ки асос надоранд метавонанд парвоз кунанд? ин масъала комилан ба салоҳияти ҷониби Русия аст, аз мо вобастагӣ надорад, қайд кард. яъне дар доираи парвозҳои чартерӣ ҳамин суханҳоро махсусан гуфт.
шахсиятҳое ки РВП доранд ё ки шаҳрвандии Русия доранд ё ки бо тариқи даъватнома мераванд ё ки барои табобат кардан мераванд ва гуфт ки бидуни ин шахсиятҳо дигар касҳо наметавонанд ба парвозҳои чартерӣ вориди Россия бигарданд ва боз гуфт ки ин аз мо вобастагӣ надорад, ин масъалаи комилан ба салоҳияти Россия мебошад. Вале боз як сухани дигара мо қайд мекунем ки бо тавассути парвозҳои чартерӣ аллакай чандин нафарҳо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвоз карда рафтанд ва аллакай дар Россия қарор доранд. Кору фаъолият баъзеш кардаистанд ва баъзеи дигарш намедонам. Парвозҳошон мумкин ки ба дигар рӯзо мондагӣ ҳастай. мақсади гап гуфта мешавад ки парвозҳои чартерӣ айни ҳол аз Хуҷанд ба назар бигирем агар ба 7 шаҳри Федератсияи Россия ба анҷом мерасад. хеле ки мо дар навори динангимон ҳам қайд кардем ва дар ҳамирӯза навор ҳам гуфтем ки ба Сургут парвоз мекунад, ба Красноярск парвоз мекунад, ба Новосибирск парвоз мекунад ва ба Москва. Умуман ба 7 шаҳри Россия аз Хуҷанд парвозҳои чартерӣ муқаррар шудагӣ ҳастанд. Оиди харидорӣ кардани чиптаҳо барои рейсҳои доимӣ. парвозҳои мунтазам чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст аз 1 апрел шурӯъ шуда буданд ва мусофирон аз ин шикоят доранд ки наметавонанд барои онҳо чипта пайдо кунанд. дар авиакассаҳо мегӯянд ки тамоми чиптаҳо фурӯхта шудааст. дар асл чӣ гап аст? ва дар инҷа боз директори агентӣ қайд кардагӣ астад ки ин парвозҳо ҳафтае 2 маротиба ба анҷом расонида мешавад. Як парвоз аз сӯи ширкати Somon Air ва дигаре аз сӯи ширкати Ютер. ширкати Somon Air дар рӯзи сешанбе як парвоз анҷом медиҳад ва ширкати Ютер боша рӯзи ҷумъа тибқи ҷадвал парвозша ба анҷом мерасонад ва ягон монеагӣ барои харидорӣ кардани чипта нест қайд кардагианд. вале мутаассифона аммо азбаски талабот зиёд буданаш ҳамаи чиптаҳо фурӯхта шудагӣ ҳастанд моҳҳои май ва июн. аммо ҳамарӯза аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ аз Душанбе ё ки чӣ аз Хуҷанд ба Москва 2 парвози чартерӣ ба анҷом расонида мешавад. ғайри ин парвозҳои доимие ки дар як ҳафта 2 маротиба муқаррар кардагианд, ҳар рӯз парвоз аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ҳастанд. вале ин парвозҳои ҳаррӯза парвозҳои чартерӣ мебошанд. ва як чизи дигар қайд кардан мумкин аст ки бо тавассути парвозҳои чартерӣ чипта харидорӣ кардан нархи чипта баробар мебошад аз ба 10,000 сомон ва дар баъзе авиакассаҳо аз 10,000 сомонам зиёдтар ба чашм мерасад. ва дар инҷа боз Икром Субҳонзода қайд намуд ки мо талош ба ҳамин бурда истодаем ки ҳадди ақал нархи чиптаҳоро ба 6 ё ки 7,000 сомон баробар кунем. парвозҳои чартериро дар назар доранд ки аз 10,000 сомон то 12 ё 15,000 сомона дар бар мегирифтанд. ҳамира кӯшиш карда истодаанд ки арзонтар кунанд, ҳадди ақал 6,000 сомон ё ки 7,000 сомон бошад. ва як чизи дигаре дар идомаи барнома қайд кардан мумкин аст ки мо чандин рӯз пеш ба шумо хотиррасон кардем ва гуфтем ки Федератсияи Россия шурӯъ карда аз 15 апрел то 1 июн парвозҳои кушодакардаи худша ба Туркия ва Танзания баста кард. аз сабабе ки дар ҳамин Туркия ва Танзания беморӣ камтар зиёд шуда, бемории нав паҳн шуда. ба ҳамин хотир ба ҳамин давлат парвозҳои худша баста кард. ва дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё ҷумҳурии Тоҷикистон низ парвозҳоша бо Туркия баста мекунад ё ин ки не? чихеле ки ба мо шумо маълум аст, аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон бо Туркия парвозҳош чандин моҳ пеш барқарор шудагӣ буд. вале хушбахтона оиди қатъ гардидани парвозҳо миёни Туркия ва Тоҷикистон ягон қарор содир шудагӣ ё қабул шудагӣ нест. ба мисли пештара дар як ҳафта 4 парвоз муқаррар кардагӣ ҳастанд ба Туркия ки 2 парвозаш бо Somon Air ва 2 парвози дигараш бо ширкати ҳавопаймоии Туркия худаш мебошад. бародарони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди ба Федератсияи Россия киҳо рафта метавонанд ва нарху навои
парвозҳои чартери арзон мешаванд ё ин ки намешаванд. Аз суханронии директори агентӣ маълум аст ки бояд билетҳо ба воситаи парвозҳои чартерӣ арзон карда шаванд. Хеле ки мо қайд кардем 6000 ё ки 7000 сомон карда мешаванд. ва ҳамин қадар маълумот буд имрӯза пешниҳоди шумо гардонидем. Видеоҳои нави моро интизор бошен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.